Хол кабуд. татами рақами 2 дарвази 30 килограмм ҳусейну муслим ҳаст, кунҷи сурх. Бури валиҷон ваҳдат ҳаст, кунҷи кабуд. Тестар фақат ҳусейну муслим кунҷи сурх ва бури валиҷон аз кунҷи кабуд ҳунарнамоӣ мекунад дар вазни 30 килограмм. Тестар фақат Як. Кабуд як хол, сурх як хол. Холц кабуд. Хол кабуд, хол сурх. Бо якта сурх. Дута сурх. Як сурх, як кабуд. тайёрӣ мебинад. ба татами рақами 2 тайёрӣ мебинад варзишгарон 30 сония вақт. дар вазни 34 килограмм Сатторов Абубакр, толори варзиши Боймуродов кунҷи сурх шлеми сурх ва Раҷабов Ёқуб, толори варзиши Динамит кунҷи кабуд, шлеми кабуд барои гирифтани ҷои якум ва дуюм. Сатторов Абубакр кунҷи сурх, Раҷабов Ёқуб кунҷи кабуд. либосотона пӯшед, тайёротона бинед. Сурх як хол. Стоп! Одинаев Баҳром.